ду бозии даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи олӣ сурат гирифтанд. Дастаи Хуҷанд дар майдони 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон тими футболи Куктоши ноҳияи Рӯдакиро истиқбол гирифт. Аз ибтидои вохӯрӣ соҳибони майдон барои рахна кардани хатти дарвозаи дастаи Куктош зиёд талош карданд ва якчанд имкониятҳои мусоид низ доштанд, вале ба бозингари калидии дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров дар дақиқаи 41-уми вохӯрӣ имкон даст дод, ки тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Куктош намояд. Ҳамин тавр бо як голи задаи Дилшод қисмати аввали вохӯрӣ миёни ин ду даста ба анҷом расид. Дар пайти дуюми вохӯрӣ низ шогирдони Рустам Хоҷаев барои тағйир додани ҳисоб зиёд талош карданд ва ҳамин буд, ки дар дақиқаи 67-уми рақобат ду футболбози дастаи Хуҷанд дар ҳолати бисёр ҳам мусоиди голзанӣ қарор гирифтанд, ки дар ниҳоят Далер Ёдгоров тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Куктош сохт. ёдовар мешавем, ки Далер Ёдгоров қаблан дар дастаи Куктош низ бозӣ мекард ва ҳамакнун ба дарвозаи дастаи собиқи худ бо пироҳани Хуҷанд голзанӣ намуд. Баъд аз анҷоми 90 дақиқаи рақобат довари марказ 4 дақиқа илова намуд, ки соҳибони майдон ин дақиқаҳоро самаранок истифода бурданд. Аввал дар дақиқаи якуми изофанамудаи охири рақобат Нозим Бобоҷонов голи сеюми дастаи Хуҷандро ба самар расонид. Бо гузашти 2 дақиқаи дигар Тоҳир Маладостов бо истифода аз иштибоҳи дағали муҳофизатгари дастаи Куктош бори чаҳорум тӯбро ба дарвозаи меҳмонон ворид кард ва ҳамин тавр Хуҷанд бо ҳисоби калони 4-0 Куктошро дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон шикаст дод. дар бозии дигари даври панҷум дастаҳои футболи Хатлони шаҳри Бохтар ва клуби марказии варзиши Артиш майдондорӣ карданд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи Пахтакори шаҳри Бохтар сурат гирифта бо натиҷаи мусовии 1-1 ҷамъбаст гардид. дар қисмати аввали вохӯрӣ ба дастаҳо имкони голзанӣ муяссар нашуд. ҳисоб дар пайти дуюми вохӯрӣ кушода шуд. дар дақиқаи 67-уми рақобат бозингари дастаи Хатлон Суннатулло Исмоилов тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи клуби марказии варзиши Артиш намуда, ҳамин тавр соҳибони майдон ба пеш баромаданд. аммо ин бартарии худро дастаи Хатлон нигоҳ дошта натавонист, зеро дар дақиқаи 73-уми бозӣ футболбози дастаи клуби марказии варзиши Артиш Комрони Мирзохон голи ҷавобиро зада ҳисобро 1-1 сохт. ҳамин тавр бозии мазкур бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст шуд. дастаи Хатлон бо гузашти 5 даври чемпионат ҳанӯз ғалаба ба даст наовардааст. қаблан бо дастаҳои футболи Эсхата ва Хуҷанд низ бозии худро мусовӣ карда буд. дар даври гузашта бошад аз дастаи Душанбе шикаст хӯрда буд. клуби марказии варзиши Артиш бошад 3 бохт, 1 ғалаба ва ҳамакнун 1 мусовиро ба қайд мегирад. дар бозии дигари даври панҷум дастаҳои футболи Хатлони шаҳри Бохтар ва клуби марказии варзиши Артиш майдондорӣ карданд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи Пахтакори шаҳри Бохтар сурат гирифта бо натиҷаи мусовии 1-1 ҷамъбаст гардид.